бастани кошонаҳои ҳусн ва сартарошхонаҳо дар шароити пандемияи коронавирус низ монеи ороиши мӯй ва ҳусни баъзе аз сокинони душанбе нашудааст. баръакс баъзе сокинонро водор кардааст ки ҳунари ороиш ва кӯтоҳ кардани мӯи худро омӯзанд ва дар чунин шароитҳои фавқулода аз он истифода кунанд. В принципе, если захотеть, можно все самому научиться. Например, можно самому... дар амал агар хоҳиш бошад мешавад худомӯзӣ кард. масалан мӯи сари худро кӯтоҳ кардан, нохунҳои дасту поро ороиш доданро мешавад омӯхт. фақат барои ин вақт зарур аст. барои мо айни замон вақт кофӣ аст. мо дар хона мешинем, карантинро риоят мекунем. аз ин рӯ ороиши мӯй, чеҳра ва нохунҳоро мо худамон дар хона анҷом медиҳем. бисёр чизҳои дигарро меомӯзем. Мы делаем сами, как раз много чему учимся еще. тамдиди баста будани кошонаҳои ҳусн ва сартарошхонаҳо то 15 июн аксари мардҳоро дар душанбе маҷбур кардааст ки бо мӯи сари дароз ин санаро мунтазир шаванд ва ё мӯйҳои худро покиза тарошанд, зеро аксари кӯли мардон имконият ва ҳунари мустақилона кӯтоҳ кардани мӯи сари худро надоранд. ростига мошинка надорем ва асбоби мӯйсаргирӣ. дар фикраш ҳастем. ай худо ами дуо мекунем ки бемориҳо ҳарчи зудтар камтар шавад. маъмулан духтарони ҷавон бе ороиши мӯю рӯй ва дастон ба кӯча намебароянд. онҳо дар ҳар шароите талош мекунанд ки ин мушкил сари роҳи сайёҳаташон дар хиёбонҳои шаҳр нашавад. вақте ки дар душанбе карантин карда ҳама сартарошхона маҳкама, лекин мо дар хона кати апам ҳамон сартапас кардем, маникюр кардем 100%. аммо ба фарқ аз сартарошхонаву кошонаҳои ҳусн ва бозорҳои сару либос, нуқтаҳои таъмири мошинҳо ки то охири моҳи май баста буданд, феълан аксарият фаъол шудаанд. ин дар ҳолест ки вазорати тандурустии тоҷикистон низ хабар медиҳад ки бемористонҳое ки таҳти карантин қарор доштанд ва маризони гирифтори коронавирус ва илтиҳоби шушро табобат мекарданд, сар аз фардо пайҳам ба кори маъмулии худ бармегарданд. ҳоло дар ин бемористонҳо безараргардонӣ ва поккориҳо идома дорад.